мехоҳе ки ҳамсаратро розӣ гардонӣ, тӯли 1 дақиқада тамом мекунӣ, пас мази френк мушкилии шуморо осон мекунад. То 40-45 дақиқара метавонед хонадоритона давом диҳед. ассалому алайкум бачаҳои уча, умедворам ки ҳамаи шумо хуб сиҳат саломат ҳастед. ҳамин видеоро як лайк мезанем ва ба арӯсонатон падилитса кунен. 100 евро дар Россия 9406 рубл ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москов 9960 рубл. 100 евро дар ватани азизамон 1191 сомонӣ ва 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Бохтар 1086 то 190 сомонӣ. як дона 2000 рубла дар кортҳои миллӣ 236 сомонӣ. бонки ҳумо 1000 рублей 115 сомонӣ. мехоҳам зор гирья кунам. Орион банк 118 сомонӣ. бачаҳои уча, ҳамаҳо як дона лайки бепула мегузорем ки дар бонки Амонатбанк 118 будай. бонки Финка 117 сомонӣ. Айкаги курс хамидагай ҳар рӯз месулфум, гира мекунам, авҳолом ба тангай кай курс мехеза. бонки имрӯзаи мо Имон Интернешнл 118. Тавҳидбонки имрӯзаи мо 1000 рублей 118 сомонӣ. Арванг 1000 рублей 119. бонки навбатии мо ва дигар бонкҳои миллӣ 117 сомонӣ. аллоҳи меҳрубон нигаҳбони мо ва шумо.